ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. барномаи ғайринавбатии футболи осиёро манзури шумо мегардонем. дирӯз дар майдонҳои футболи осиё марҳалаи сеюми бозиҳои интихобии ҷоми ин қитъа ки финали он соли оянда аниқ баргузор мегардад шурӯъ гардид. дастаи мунтахаби кишварамон дар гурӯҳи F аввалин бозии расмии худро таҳти роҳбарии Петр Шегер барпо кард ва ба ғалаба ноил шуд. дар ин вохӯрӣ ба футболбозони мо муяссар гардид ки ба дарвозаи дастаи мунтахаби Мянма 4 тӯб зананд. ин бозӣ дар радифи бозиҳои мутамарказ дар варзишгоҳи Долон Умурзокови шаҳри Бишкеки Қирғизистон сурат гирифт. ба тафсилоти бештар таваҷҷӯҳ кунед. дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва ҳамчун Мянмар бозии панҷуми худро бо ҳам мегузаронанд. аммо аз ҳама ноҷӯрӣ он аст ки пеш аз ин вохӯриҳо мо як маротиба соли гузашта аз дастаи Мянмар бо ҳисоби 4-3 мағлуб шуда будем ва инҷо ҳам гумон буд ки мо чӣ қудрати дастаи мунтахаби Тоҷикистонро дида метавонем. яъне мо метавонем дар баробари ин Мянмаре ки ҳеҷ футболро бозида наметавонист бозии зебо нишон диҳем. ҳуҷумҳо аз оғоз шурӯъ шуданд аз дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва инҷо як ҳуҷуми хеле хуби мо ҷараён гирифт ва бибинед Ҷалилов бо зарбаи сар тӯбро ба тири дарвоза куфт, вале баъдан эҳсони панҷшанбе боз сутуни дарвозаро ба ларза оварду дар дақиқаи 9 ҳисоб аз ҷониби Шервони Мавадшоев кушода шуд. хуб ба ҳар нав ин таҷлили ин гол дурдароз ҳам бошад айб набуд, чунки бозии аввал аст, бозие ки ҳама бозиҳо тақдирсоз ҳастанд, аммо оғозаш аз Мянмар ҳам бори дигар қисми аввали вохӯрӣ бо ҳисоби 1-0 ба поён расид ва дар қисми дуюм ҳоло ҳуҷуми футболбозони мо аст ва инҷо тавре мебинем Умарбоевро зада аз пой меафтонанд, дағал бозӣ мекунанд ва бозингари дастаи мунтахаби Мянма Зау Етун аз майдон ронда мешавад. нимаи дуюм аст, бори дигар эҳсони панҷшанбе ва инҷо бори дигар муҳофизатгар дар радифи ӯ хуб бозӣ намекунад ва зарбаи пеналти таъин мегардад ки онро Манучер Ҷалилов ба самар мерасонад. ҳисоби 2-0 дар дақиқаи 56 умедворкунанда буд ки мо акун голи бисёре ҳам мезанем. Манучер ҳам голи 20 худро дар айди дастаи мунтахаби Тоҷикистон зад ва рекордҳоро тағйир медиҳад, ба пеш меравад то ба ӯ ҳам дигарон наздик шаванд. яъне ин чунин гуфторе ҳаст ки бояд ҷавонон мисли ҳамин Шервони Мабадшоев ки инҷо голи дуюми худро дар ин вохӯрӣ зад дар дақиқаи 57 баъди 1 дақиқаи пеналти ба ӯ наздик шавад ва чун шурӯъ кард наздик ҳам хоҳад шуд. ҳоло бинед Муҳаммадҷон Раҳимов хеле инҷо ирсоли зебо мекунад ва зарбаи сар ҳам то надошт ва тӯб ворид дарвоза мешавад. футболбозони мо боз метавонистанд инҷо голҳои зиёд зананд, вале ҳоло боз шумо хоҳед аз нишасти матбуотӣ баъди бозӣ ки Петр Шегерт сармураббии дастаи мунтахаби мо норозигии худро аз ин футболбозон чӣ гуна баён мекунад, инро хоҳем дид. ва ниҳоят футболбозони мо боз ҳуҷумҳои худро пайваста ташкил мекарданд. боз Манучер ҳаст, боз як имконияти 100% голзанӣ аз даст меравад. гузариш осон аст. хати дифои дастаи Мянма имконият медод ки мо ҳолатҳои хубро истифода барем, аммо ба гол задан муваффақ намешудем ва ниҳоят эҳсони панҷшанбе худаш дар дақиқаи 84 ҳисобро ба торумори 4-0 мерасонад. зарба ҳам зарбаи зебо буд. Алиҷони Айнӣ ҳам дар ин баробар мо мебинем ки дар майдон ҳаст. дигар бозигарон ҳам иваз шуданд. бозии футболбозони мо каме ҳам беҳтар шуд ва дар натиҷа ҳамин голи зебои эҳсон ба дили мо боз як хурсандӣ овард ки дар бозиҳои минбаъда ҳам мо метавонем дар муқобили дигар дастаҳо зебо бозӣ кунем. зебо бозӣ мекунем намекунем, аммо инҷо мақсад якто аст: рохат гирифтан ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё дар соли 2023 ба Чин. ман ҳамаи тоҷикистононро бо ин ғалаба табрик мегӯям ва пирӯзӣ ба онҳо бахшида мешавад. ин бозии фавқулода буд ва мо тавонистем дар он ғалаба кунем. эҳсон аз нафароне буд ки саҳми боризии худро гузошт. ҳама дар мавқеъҳои худ хуб ҳунарнамоӣ карданд ва ин барои мо хеле муҳим буд. голи аввалро задем ва каме ҳам фориғбол шудем. ин хеле бад аст ва таъсираш ба ман ҳам расид ва қаҳру ғазаби маро овард. чаро бозиро бас кардед, мегуфтам ман ба онҳо. мо имкон дорем ба пеш равем ва гол занем, мегуфтам ман. футбол бозии dastavӣ аст ва бояд онро тавре ба роҳ монем ки
натиҷа беҳтар шавад. Футболбозон ҳам дар танаффус бо ҳам муноқиша доштанд. Ба якдигар мегуфтанд ту бозӣ кун, бозӣ намекунӣ. баъди танаффус онҳо хубтар бозӣ карданд. Футбол барои хушнудӣ аст, бозӣ бояд кард. мисли Эҳсону Зоиру Ваҳдату Сафаров ҳама бояд баробар бозӣ кунанд. футбол кӯдакбозӣ нест, маҳорат нишон бояд дод. мо ҳамаро дорем, бояд худро нишон диҳем, гуфт дар охир Шегерт. Ташаккури зиёд ба ҳама бозигарон новобаста ки бозӣ карда, ки бозӣ накард. ин муваффақияти ҳамаи дастаи ва ҳамаи Тоҷикистон мебошад. Ва чӣ хеле гуфтем, якум тайм беҳад гарм буд, мушкил буд давидан ва хеле хуб ки мо як гол задем ва дуюм тайм хеле нағзтар бозӣ кардем ва хушҳолем ки бо ҳисоби калон бозиро бурдем.